салом ба кулли бародарон, ба кулли мусулмонон. Ба мо ҳамин модар занг зада бисёр хоҳиш карданд ки ҳамин навора паҳн кунед. Касоне ки ҳамин духтарака Жасмин Бонуро дидай дар ягон ҷо ё ки ягон маълумот дорад, марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. Ина модара бо гапҳоши худтон бифаҳмед. илтимос ҳамин рақамҳо касе ки медонад ҳамин духтарака занг бизананд. ҳамин духтарак гумшудагиай, модараш дар Кофтакова. зинда бошед. Ассалом хоҳарон ва бародарони азиз, модарони азиз. Ман модари ҳамон духтараке ки ман як моҳ духтар мекунам, якав ягона духтар доштам. дар шаҳри Ваҳдат мешам, духтарма дар Заргар додам. духтарам 5 моҳа арӯсакам хел таъно каданам, хел гапҳо мегуфтиям. духтарчам сирча ба ман нагуфта. биромадай хонаи шавҳар бедарак биромада рафтагиай. ман духтар мекунам, ай шумо хоҳиш мекунам, илтимос мекунам ки духтарчаи маро баргардон. як духтарай. илтимос мекунам, ман як модари дарманд. падар надорад духтарчаи ман. ҳамира ай шумо илтимос мекунам, ин духтари маро биёвен. ай шумо илтимос мекунам, хоҳиш мекунам, духтари маро соғ саломат биёве битен мара. бой қати қада намешам дига, бой биган ай бойшон надор. бародарон, дӯстон, хоҳиш мекунем касоне ки ҳамин Жасмина Бонуро диданд дар куҷое ё ягон ҷо гумон карданд, марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг бизананд. бисёр ҳамин модар хурсанд мешавад. зинда бошед.